گفتار پنجم بوقلمون. گپ ҳамин мулоқобил ин соқизода аз ҳад гузаронд. якбора шӯрида рафт муҳаррири рӯзнома Сафопур сардори шӯъбаи маданият қобили Собирро ба ҳузураш хонда. як зарра ҳам маданият дар вуҷуди лаънатиаш намондааст. боз эшон корманди шӯъбаи маданият буданд. доимо аз кор қафо мемонад. фукаш ҷураи ҷонии ҳаво, дар даму нафасаш плитаи бетонӣ пуфак бар ин бозӣ мекунад. худат медонӣ ки чандин сол боз мухбир шуда як хабари лабулунҷаш дуруст нанавиштааст. як супоришдиҳӣ чанд нағма пеш меорад. гардан шикаста. як кори худаш барояд устухон надоштагӣ бар ин пеши қадамат 1001 қад мешавад. дигарон корафтодааш шаванд, мижааш хам намехӯрад, гӯё ки тамоми аъзояшро гипс карда бошанд. ин лаънатӣ дар маккорӣ рӯбая ба як нул мезанад. гӯям бовар кун. мулоқобил кадом як шоири падарраҳмате хаёлам маҳз ҳамин соқизодаи балозадаи моро дар назар дошта гуфтааст: рақибе зишткоре бадгумоне, зи шарри ӯ биандешад ҷаҳоне. хулоса гапи ман ҳамин ки мулоқобил, муросокории ману ту бо ин зоти шариф дигар бас. ҳамаи ин гуфтаҳои болои маро дар назар гирифта, мана аз саҳар боз бедарак буданашро дар назар дошта зудтар дар бораи ӯ як флетони сермурчу қаламфур навис. зуд чоп кунему, баъд дар асоси он кафшашро пеши пояш гузорем. дар ҷояш одами худдӣ тайёр. ҳамин ки садои занги телефон сухани муҳаррирро бурид. лабай. ҳа, редаксия. муҳаррир? Чӣ? бечорае, худо раҳмат кунад. мо албатта меравем. фалокат, мусибат, мулоқобил, гуфт муҳаррир гӯширо гузоштаву дар як лаҳза 100% тағйир ёфта. соқизода аз садамаи мошин ба ҳалокат расидааст. вай флетон мақолаи гуфтаамонро мону як сугворӣ ба таъсиру ба дарнавис. не мон беҳтараш худам менависам. ӯро ман беҳтар медонам. муҳаррир қобили Собирро ҷавоб дода коғаз қалам ба даст гирифт. ғаму андӯҳи моро имрӯз мисли уқёнуси ором ҳадду ҳудуде нест. чун каждум рӯи коғаз хашархушуркунон ба ҳаракат даромад қалами муҳаррир. ҳамкори муҳтарами мо, шахси бениҳоят наҷиб ва кордону дарёдил, рӯзноманигори аз ҳад зиёд варзида Расул Соқизода ба таври фоҷиавӣ ҳини адои вазифа тамоман ногаҳон аз чашм олам пӯшид. ин шахси гаронқадр ҳанӯз аз қадамҳои аввалинаш дар рӯзномаи мо маҳбуби ҳамагон гардида буд. маданияти баланд ки дошт, ӯро ба кормандии шӯъбаи маданият шоиста донистем ва ҳамин шабу рӯз дар тараддуди ба ӯ вогузор кардани сарвараи ин шӯъбаро доштем. вале хеле хоксор буд Соқизода. сараш хам, нигоҳаш ҳалимона ва ҳар як рафтораш, гуфтораш ибратомӯз буд. қаламаш метавон гуфт ки мӯъҷизаофаринӣ мекард. дар иҷрои супоришҳо устухон надошт. ба дӯшаш тона корҳои ҷамъиятӣ бор буд. фиреб, дурӯғ, тамбалӣ ва тамаллуқ хислатҳоро доим маҳкум мекард. ҷони одам, абрӯю эътибори рӯзнома буд Соқизодаи мо. шоире маҳз дар ситоиши ӯ гуфта: рафиқи некукору некноме, сазад бар ҳар сипосу эҳтироме. ҷаҳон гар 100 ҳазорон мард дида, надида мисли ӯ воломақоме. хотираи неки Расул Соқизода як умр дар қалбҳои мо боқӣ хоҳад монд. ҷои ту дар шӯъбаи маданияти рӯзнома низ дергоҳ холӣ хоҳад буд, дӯсти бузургвори мо.